Дар барномаи Ахбори Озодӣ аз Тоҷикистону ҷаҳон хабарҳои муҳимтаринро гирд овардем. Имрӯз 3 июл аст ва гардонандаи барнома ман Мумин Аҳмадӣ ҳастам. Нигоҳе ба сархати хабарҳо. Эмомалӣ Раҳмон, Путин ва Си Ҷинпин ба Қазоқистон рафтанд. Ҳадаф аз нишасти раҳбарони кишварҳои минтақа дар Остона чӣ ҳаст? Шеваи нави шикори муҳоҷирон. Пулиси Русия видеои назорату боздошти даҳҳо муҳоҷир тариқи дронро нашр кард. 100 000 ҷавони тоҷик барои донишҷӯ шудан ҳуҷҷат супурданд. Сабаби афзоиши довталабон дар чист? Хуб шуд, ки имсол бештари довталабои мо таваҷҷӯҳ карданд ба донишгоҳҳои олии кишвари худамон. Владимир Путин, раис ҷумҳури Русия, ва Си Ҷинпин, раҳбари Ҷумҳурии Мардумии Чин, ва Эмомалӣ Раҳмон, президенти Тоҷикистон, имрӯз дар шаҳри Остона, пойтахти Қазоқистон ҳастанд ва дар нишасти Созмони ҳамкориҳои Шанхай ширкат мекунанд. Дар ҳамоиши дурӯза қарор аст Ҷумҳурии Беларусро низ ба узвияти ин созмон қабул кунанд, ки ҳадафи онро талоши Чину Русия барои таъсиси як созмони амниятии ҳамвазн бо ниҳодҳои байналмилалии ғарбӣ меноманд, ки Амрико дар онҳо нуфузи зиёд дорад. Ҷаласаи дурӯза дар Остонаро ҳамчунин минбаре барои Владимир Путин номиданд, ки нишон бидиҳад, бо вуҷуди ҷанг дар Украина дар инзивои байналмилалӣ қарор надорад. Хабарнигори Радиои Озодӣ Ред Стендиш дар остонаи ин нишаст аз таҳлилгари созмони Мерикс дар Берлин Эва Сюарт хост, масоили мавриди баррасӣ дар нишасти Остонаро шарҳ диҳад. Well, first of all, I think the big story will be Belarus joining, which is Ба назари ман, хабари калон ба узвияти созмон қабул шудани Беларус мешавад. Беларус узви даҳуми ин созмон ва ҳам аввалин кишвари аврупоӣ мешавад, ки ба Созмони ҳамкориҳои Шонхой қабул хоҳад шуд. Таҳаввулоти вобаста ба ин ва фаъолияти ояндаи барнома барои мушоҳида ҷолиб хоҳад буд. Дуюм чизе, ки бояд дид, ин дар робита бо терроризм ин созмон чӣ хоҳад кард, чун нишаст баъди ҳамлаи ахири террористӣ ба Русия барпо мешавад. Фикр мекунам, ки созмон дар талоши қабули барномаи нави ҳамкорӣ дар самти мубориза бо терроризм, ҷудоиталабӣ ва ифротгароӣ хоҳад шуд. Ин масъала эҳтимолан барҷаста мешавад ва ман ҳам ба ин хотир аз ҷараёни он мушоҳида хоҳам кард. Ва масъалаи сеюм бешубҳа Афғонистон хоҳад шуд. Инчунин мавзӯи ҷанги Русия дар хоки Украина ҳаст. То ҷое ман хуб дар ёд дорам, дар бораи ин ҷанг дар ҷаласаи гузашта ҳеҷ ишорае ҳам карда нашуд, вале ман ба хотири ҳамин мавзӯъ ҷаласаро пайгирӣ мекунам, то бубинем, оё дар бораи ҷанги Русия алайҳи Украина кадом изҳороте садо медода бошад ё на. This time, whether there's any official statements from the whole SCO. Саволи дигар аз таҳлилгар дар бораи рисолати Созмони ҳамкориҳои Шонхой буд, ки то куҷо дидгоҳҳои Русия ва Чин ба рисолати созмон аз ҳам фарқ мекунанд. So I guess China and Russia have Ба назари ман, Чину Русия дидгоҳҳояшонро дигар мекунанд ва ҳоло хостҳои онҳо аз ин созмон ҳам фарқ мекунад. Вақте созмон бо ташаббуси Чин таъсис шуд, як тағйироти ҷиддие овард. Дар оғоз Русия аз ин созмон чандон хушҳол набуд, чунки ташкилоти зери назари худро дорад ва барояш зарурати дахолати Чин вуҷуд надошт. Аз ин рӯ дар оғоз Чин барои ҳамкории бештару наздиктар, масалан, аз роҳҳои иқтисодӣ, талош ва Русия бештар истиҳола мекард. Ҳоло дар умум мешавад гуфт, ки Русия дар фаъолияти ин созмон манфиатдор мешавад. Ин чиз баъди ишғоли Қрим бештар эҳсос шуд. Баъди ҳуҷум ба хоки Украина дар соли 2022 Русия дар фикри пайдо кардани шарикони нав нею тавсеаи муносибатҳо бо дигар шарикони дур аз Аврупо ва Ғарб шудааст. Агар мо дар бораи мавзеъгирии зидди ғарбии созмон бигӯем, чунин мавқеъ бештар аз Русия, на аз Чин дида мешавад. Чин аз доштани чунин як чеҳраи худдорӣ мекунад ва дар талоши ин аст, ки шариконаш дар Осиёи Марказӣ ва Ғарбу дигар ҳамкорони Созмони ҳамкориҳои Шонхойро мутақоид кунад, ки мавзеи зидди ғарб Таҳлилгари созмони Мерикс дар Берлин Эва Сюарт дар бораи нишасти Созмони ҳамкориҳои Шанхай суҳбат мекард, ки имрӯз ва фардо дар Остонаи Қазоқистон сурат мегирад. Ва пулиси Русия бори дигар дар навори шеваи шикори муҳоҷирон аз тариқи дронро намоиш дод. Мақомоти рус гуфтанд, ки бо дрон фермаи чорводориро дар канори Москав назорат карданд. Муҳоҷирон зоҳиран аз тарс ба дохили ҷангал фирор мекунанд. Дар навор дида мешавад, ки дар торикии шаб низ дрон муҳоҷирони фирориро мешиносад ва онҳоро пайдо мекунад. Ба дунболи дрон кормандони пулис ба назди муҳоҷирон мерасанд ва онҳоро боздошт мекунанд. Шеваи тафтишу боздошти муҳоҷиронро ҳомиёни ҳуқуқ таҳқиромез ва як нав шиканҷа меноманд. Дар ин ҷо чанд муҳоҷир кор мекунад маълум нест, вале пулис аз боздошти 48 муҳоҷири ғайриқонунӣ хабар додааст. Онҳоро барои вайрон кардани қоидаҳои муҳоҷират ҷарима бастанд ва баъзеро ихроҷ мекунанд. Мақомоти Русия гуфтанд, ки муҳоҷирон аз кишварҳои Осиёи Марказӣ ҳастанд, вале аз кишвари онҳо ном набурдааст. Дар Русия ҳудуди 1 миллион муҳоҷири тоҷик кору зиндагӣ мекунанд ва пайваста аз ҷониби мақомоти рус азият мешаванд. Бармегардем ба Тоҷикистон. Имсол беш аз 100 ҳазор ҷавон дар Тоҷикистон барои донишҷӯ шудан худро дар Маркази миллии тестӣ сабти ном кардаанд. Теъдоди довталабони таҳсил дар донишгоҳҳо имсол бештар шудааст. Чаро? Барод Юсуфӣ ва Алишер Зарифӣ сабаби афзоиши довталабонро ҷустуҷӯ карданд. Давраи ҳалкунанда барои орзумандони таҳсил дар донишкадаву донишгоҳҳои Тоҷикистон сар шуд. Баръакси соли гузашта шумораи довталабон имсол афзоиш ёфта, бештар аз 100 ҳазор нафар худро дар Маркази миллии тестӣ номнавис карданд. Як сабаби чунин афзоишро дар ин ҷо ба камтар шудани орзумандони таҳсил дар хориҷа, махсусан Русия мебинанд. Хуб шуд, ки имсол бештари довталабои мо таваҷҷӯҳ карданд ба донишгоҳҳои олии кишвари худамон. Яъне ҳамасола ҳар сол бисёриҳо месупориданд ба кишварҳои хориҷа. Имсол бештари довталабое, ки ба хориҷа мерафтанд, камтар фоизашон камтару ва ба маркази миллии тариқи Маркази миллии тестӣ ҳуҷҷат супориданд ва имрӯз дар имтиҳонҳои мо иштирок карда истоданд. Маркази миллии тестӣ ҳанӯз сабабу омилҳои афзоиши шумораи довталабони хониш дар мактабҳои оливу миёнаи махсуси Тоҷикистонро таҳлил накардааст. Аммо ба тахмини бархе аз коршиносон, яке аз сабабҳо метавонад бад шудани вазъи тоҷикон дар Русия пас аз воқеаи Крокус бошад. Нигоҳи аввал ба омор нишон медиҳад, ки талабгорони таҳсил дар Русия камтар шудаанд. Ҳар як падару модар мехоҳад, ки фарзандаш ба ҷое ки хондан равад, амнияташ бошад. Ба воситаи маркази тестӣ ба мактабҳои олии Русия умуман солҳои пешам ҳамин хел буд, хел бисёр хоҳишмандон набуд. Лекин имсол ба ин шароитҳо рӯзе нест, ки ахбори умум хабар накард дар бораи муҳоҷиро, ин таъсир мерасонад. Пештар хабар расида буд, ки Федератсияи Русия саҳмияи таҳсилро барои довталабони тоҷик зиёд кардааст. Ҷойҳои ройгон барои соли таҳсили 2023-2024 барои шаҳрвандони ҷумҳурӣ ба 1000 адад расид. Бар асоси омори расмӣ дар муассисаҳои олии таълимии Русия беш аз 35 ҳазор донишҷӯ ва аспирантҳои тоҷик таҳсил доранд. Волидони бархе аз довталабоне, ки имрӯз имтиҳон месупориданд, мегӯянд, дар шароити феълӣ таҳсили фарзандашон дар дохили кишвар беҳтар аст. Ҳозир мисол фарзанди худам мебинӣ, ки мисол ягон чиз нест, ҳама чи ба қонуну қоидааш ҳама тарафа хуб рафтааст. Ҳозир нағз рафтуда. Соли гузашта беш аз 96 ҳазор нафар довталаб дар Маркази миллии тестӣ сабти ном шуда буд. Бо вуҷуди ин, солҳои ахир нақшаи қабули донишҷӯён ба муассисаҳои таълимии Тоҷикистон иҷро намешавад. Таваҷҷӯҳ ба маконҳои як замон серхаридор ҳам кам шудааст. Намояндагони баъзе аз созмонҳои иҷтимоӣ ин равандро ба қабул ва иҷрои қонуни нави хидмати ҳарбӣ рабт медиҳанд. Ҷанги Русия дар Украина сабаб шудааст, ки ширкатҳои зиёде дар ин кишвар ба нерӯи корӣ эҳтиёҷ пайдо кунанд. Азбаски қисми зиёдеро ба артиш сафарбар карданд ва қисми дигар ҳам аз тарс аз кишвар фирор карданд, ҳоло ширкатҳои украинӣ намедонанд аз куҷо барои худ коргар ёбанд. Гузоришеро дар ин бора ҳамкорам Муллораҷаб Юсуфӣ тақдим мекунад. Метро бо суръаттарин нақлиёти мусофирбар дар Киев аст. Қатораҳо пайҳам дар ҳар 2 дақиқа ба ҳаракат медароянд, аммо масъулин мегӯянд маҷбур шуданд фосилаи вақти онҳоро дарозтар кунанд. Бо таваҷҷӯҳ ба камбуди ронандагон мо маҷбур шудем фосилаи вақтро дарозтар кунем. Субҳ ва шом фосила 45 сония ва дар соатҳои дигар то 1 дақиқа дарозтар шуд. Ба гуфтаи ин масъул, ҳоло бештар челонгару барқкорҳо намерасанд. Дар маҷмӯъ тақрибан 15% ҷойҳои корӣ холианд. Бахши хусусӣ ҳам дучори буҳрон шудааст. Эълони ҷойҳои холии корро мешавад ҳатто дар дару дарвозаи мағозаву қаҳвахонаҳо ҳам дид. Аз оғози ҷанг то ҳол омори ҷойҳои холии кор ба баландтарин сатҳ расидааст. Бештар аз ҳама дар бахши хидматрасонӣ ба коргар зарурат доранд. Пешхидмат, ошпаз ва курьер ё хаткашон меҷӯем. Кормандон дар соҳаи истеҳсолот ҳам заруранд. Ба иттилои Вазорати иқтисоди Украина, 58% корхонаҳо камбуди мутахассисонро мушкили асосии худ номидаанд. Сабаби аслии ин басеҷ ё мобилизатсия аст. Ҳоло кишвари моро тақрибан 1 миллион сарбоз ҳимоя мекунад. Дуюм муҳоҷират аст. Қариб 6,5 миллион украиниҳо рафтаанд. 4 миллиони онҳо одамони синни қобили коранд. Таҳлилгарони бозори кор мегӯянд, ки зоҳиран ин буҳрон муваққатӣ нест ва ба корфармоҳо машварат медиҳанд, ки худро ба талаботи нави бозор мутобиқ созанд. Аз як сӯ буҳрон таъсири манфӣ ва аз сӯи дигар таъсири мусбат ҳам дорад. Шумори зиёди занон ва маъюбону пиронсолон метавонанд бо кор таъмин шаванд. Бино ба иттилои Вазорати сиёсати иҷтимоии Украина, дар ин кишвар чанд гурӯҳе ҳастанд, ки метавонанд вазъро дар бозори кор тағйир диҳанд. Қариб 1 миллион нафари дорои имконияти маҳдуд нерӯи корӣ аст. Ҳамчунин муҳоҷирони дохилӣ низ ҳастанд. То моҳи феврали соли 2023 мо 700 ҳазор бекор доштем. Гурӯҳи сеюм одамони наздик ба синни нафақаанд. Коршиносон бар инанд, ки барои бо кор таъмин кардани ин афрод барномаҳои васеи миқёси бозомӯзӣ ва мутобиқшавӣ лозим аст. Ин кор ҳам барои бахши хусусӣ ва ҳам барои ҳукумат душвор аст. Ба гуфтаи Вазорати иқтисод, дар 10 соли оянда Украина бояд 4,5 миллион коргарро ба кор ҷалб кунад. Барномаро бо мавзӯе аз Тоҷикистон идома медиҳем. Тоҷикистон як сарчашмаи аслии об дар Осиёи Марказӣ ҳаст, вале мардумаш аз нарасидани оби нӯшокӣ ранҷ мекашанд. Ҳукумат чанд сол боз эълон мекунад, ки барои дастрасии сокинон ба оби нӯшокӣ талош дорад, вале ин мушкил ҳал нашуда боқӣ мондааст. Ҳамкорам Шодмон Ятим аз як деҳае, ки сокинонаш мушкили дастрасӣ ба об доранд, гузориш таҳия кардааст. Дар аксар навоҳии Тоҷикистон сокинон ҳамвора аз камбуди оби ошомиданӣ шикоят мекунанд. Дар ҷануби Тоҷикистон деҳоте мавҷуданд, ки солҳо об надоранд. Сокинон мегӯянд, маҷбуранд набуди оби ошомиданӣ ва барои полезиро таҳаммул кунанд. Инҷо ҷамоати Гулистони ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ аст. Дар чанд деҳаи ин ҷамоат оби ошомиданӣ аслан нест. Файзиддин Исоев, марди 48-сола, аз деҳаи дурдасти Кангурти ҷамоати Гулистон чанд соли ахир наметавонад замини назди хонаашро кишт кунад, чун об намерасад. Ҳама сухтага агарот нигаҳ пеши хотар нигаҳ об нест. Фақат мерем сариам қаброда хоб мерем, насосам гирон мекунем, обам мемонем тамом. Дар ин деҳаи дурдаст ҳудуди 80 хонавода зиндагӣ мекунанд. Онҳо аз соли 2009 ба ин сӯ ба мушкили оби ошомиданӣ ва об барои заминҳои кишт дучоранд. Мушкиле ки мақомот солҳои ахир нодида мегиранд. Мебина ҷамоатҳо мебина, чӣ мекунам, вазъияти оба мебина, хел мекунам, меравам, майл меган, дам ҳеҷ ка чӣ нест ака. Вазъияти насос безеб ака. Дарахтҳо ба як азобе мемонем, ки дарахтҳо об бихӯрад, ки дарахтҳо сабз шавад, тамом агарот хеле надорем ака. Сокинони ин деҳа мегӯянд, ки дар фасли тобистон талабот ба об зиёд мешавад. Об ба ҳама намерасад. Ҳамзамон барои обкашонӣ пули истифодаи барқ низ зиёд мешавад ва дар натиҷа заминҳои зиёд дар деҳа бидуни кишт мемонанд. Заминаи мо дар об нестай, ҳеҷ накарда наметавонам. Ҳама да об нестай, ҷо ҳамсоём дам об нестай. Ин чоҳро бо оби тоза пур кардаанд. Раиси ҷамоати Гулистон нахост дар мавриди камбуди об ва омори хонаводаҳои беоб суҳбат кунад. Барнома ба поён расид. Худо нигаҳдор.